таҳлилгарон бар онанд, ки Толибон метавонад ба таҳаввулоти офарандаи силоҳи ҳастаии Покистон Абдулқодирхон дастрасӣ пайдо кунанд. Дар ин бора Спутник Афғонистон хабар дод, донишмандони физикии покистонӣ, ки ҳамзамон ба истеҳсоли силоҳи ҳастаӣ машғул буд, чанде қабл бар асари маризия дар синни 86 солагӣ аз олам даргузашт. ба хотири ин олим дар Покистон баргузор кардани чандин чорабиниҳо дар назар аст. қайд кардан зарур аст, ки таҳияи барномаи ҳастаӣ дар Покистон аз соли 1956 пас аз таъсиси Комиссияи энержияи атомии Покистон оғоз шуд ва Абдулқодирхон соли 1975 ба бомбаи атомӣ пайваст. Қаблан ӯ дар Нидерланд дар консорсиуми аврупоии Юренсо кор мекард. таҳлилгарон баронанд, ки бори аввал нест, ки овозаҳову гуфтаҳо дар бораи дастрасии Толибон ба силоҳи ҳастаӣ пайдошудаву расонавӣ мешавад. пештар мушовири собиқи президенти пешини ИМА Доналд Трамп оид ба амнияти миллии Ҷон Болтон аз ин хусус изҳорот дода буд. бо хуруҷ ва ё нотавонии Амрико дар ин кишвар Толибон хеле қудратманд гардиданд. пас аз хуруҷи нерӯҳои амрикоӣ аз Афғонистон, арсенали ҷангиён бо силоҳҳои гуногун пур карда шуд ва дар ҳамин замина радикалҳо тавонистанд ба авиатсияи ҳарбӣ дастрасӣ пайдо намоянд. агар созмонҳои байналмилалии ҳифзи ҳуқуқи инсон ва кишварҳои абарқудрат садди ин роҳ нагарданд, пас аз эҳтимол дур нест, ки фоҷиаҳои хунину нангин паси ҳам дар тамоми сайёра ба вуқӯъ мепайвандад.